салом, дуруд, ҳамватанони азиз. Айни ҳол ман қарор дорам дар деҳаи Сомониён. Бибинед, ҷамоати Золи Зар ном гузоштанд ино. Ҷамоат яъне ки чанд қишлоқ ба ин ҷамоат дохил мешавад ва ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ном дорад ба номи Мавлонои бузург. қаблан ино номҳои русиву номҳои ғайритоҷикӣ доштанд. Айни ҳол ҳама номҳо забони тоҷикӣ аст. аҳолиаш низ аҳолии устон яъне вулусволӣ мегӯянд дар Афғонистон 202 000 аҳолӣ дорад. бисёр ноҳияи зархез, пахта, боғдорӣ, кишоварзӣ бисёр рушд кардааст дар ин ҷо. тавре мо фаҳмидем қаблан инҷо Узун ном доштааст, айни ҳол Золи Зар ном дорад.